Агар ягон корманди амин давлатӣ ба ман дағал муносибат кунад, ман ҳатман меравам, ба милитсия шикоят мекунам, чунки роҳбари он ҷо мумкин як бор кормандашро сарзаниш кунаду пас он дигар аҳамият надиҳад, аммо милитсия метавонад сади раҳи ин гуна нофаҳмиҳоро бигирад. Шикоят мо умуман фоида надорад баъзе вақто. Барои ҳамин ба ҳеҷ кас шикоят намекунем. Ҳеҷ чӣ намегӯям, просто гузашта меравам, раҳмат мегӯям, тамом. Барои чӣ шикоят намекунед? Ман шикояткуниро нағз намебинам, чунки мо хеле одату рафтор, ҳамин кӯдаки мо хеле одобу рафтору хеле ба ин надорем. Мувофиқи ҳамон қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон, чӣ хеле ки мо қарор кардаастем, мувофиқи ава амал мекунем. Яъне? Яъне ки мисол дағалона ка рафтор кунам, мувофиқи мисол ҳамон пеши роҳбараш дар мисол ё ки роҳбари корхона ё ки мисол аз рӯи гуфтаҳои сарқонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳавай кофта ҳалли худшо меёбад. Вақте ки Барои чӣ? Барои ки вай коргари давлат. Яъне аз болои коргари давлат шикоят кардан мумкин нест? Не. Барои чӣ ҳам хел фикр мекунед? Барои ки вай вазифа дора, мансаб дора. Яъне чӣ гунае ки дағал рафтор бикунад, бояд ба хомӯшӣ риоят. Вақте ки дағал рафторӣ мекунад, мо аввалин мартиба ӯро ба роҳбараш аввал муроҷиат мекунем, ки онро яъне бифаҳмонад, ба ин кор яъне сару кор нагирад. Баъд дуюмбора ки мисол ки бо ҳамон корашро идома дод, давом дод, такрор кард, мо метавонем ки ба кормандони ҳифзи ҳуқуқ ва қонуният барои ба ҳамонҳо чӣ диҳем, шикоят намоем, ки онро ба роҳи рост, яъне аз ин кори ношоямаш бифаҳмонад ва аз кори ношоямаш даст бикашад. Не, албатта шикоят намекунем. Ва ё азбаски калонтаранд, агар дағал рафтор кунам, мо итоат мекунем ба дағали вайҳо. Яъне ки вайҳо ба мумкин аст дағал? Мумкин аст, да. Ман иҷозат намедиҳам, ки нисбати ман дағал рафтор кунам. Баъде ки нашуд, баъд аму роҳбара худашро ба роҳбар, яъне ки мо муроҷиат мекунем, шояд худашон чорашон мебинанд.